ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Варзигари тоҷик, чемпиони игл UFC дар вазни миёна Фариддун Одилов бо тариқи видео ба мухлисони худ муроҷиат кард ва ҳамчунин сабаби барҳам хӯрдани муҳорибаашро, ки бояд имрӯз дар турнири игл UFC 39 баргузор мегардид, гуфт. Биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Ассалому алайкум. Лигаи игл FC ва дастаи ма бо сардории Раҷабали Баёнов, клуб Аҳмад Тоҷикистон қарор бароварданд, ки маро дар ҳолати хавфнок намонанд, чунки ман чемпиони и ташкилотам ва бояд ки рафтори профессионалӣ бошад. Рақиби ман Марсио Сантос вазни даркориро карда натавонист. ӯ вазни зиёдтар дошт ва аз ҳамин сабаб дастаи ман маро дар ҳолати хавфнок намонданд. Не ки ҳамааш дар пеш аст. иншааллоҳ ба наздикӣ хабарҳои беҳтарин мешавад. интизор шавед. ташаккури зиёд ба дастаи ман, ба ҳамаи мухлисони ман, дӯстон ва ба ҳама онҳое ки омаданд. иншааллоҳ ба наздикӣ хабарҳои хуб мешавад. интизор шавед. ва дӯстон, ҳамчунин президенти игл FC Шамил Зауров гуфт, ки Сантос 5 килограмм зиёдтар буд ва мо бо дастаи Фариддун и қарорро баровардем ва акнун ба чемпион рақиби дигар медиҳем, то ин ки ӯ камарбанди худро ҳифз кунад. дӯстон, ростӣ ман фикр мекунам, ки кори хуб карданд, ки ин муҳорибаро қабул накарданд, чунки агар Фариддун барои ин муҳориба розӣ мешуд ва мабодо дар ин муҳориба шикаст мехӯрд, ягон кас намегуфт, ки рақиби Фариддун вазнинтар буд. ҳама мегуфтанд, ки Фариддун бой дод. барои ҳамин сабр мекунем ва интизор мешавем, ки Одилов ҳамчун чемпион камарбанди худро зидди довталабон ҳимоя мекунад. имрӯз яке аз варзишгарони маъруфи тоҷик, Муин Гафуровро, ба Амрико рафта расид ва биёед мебинем, ки ӯро чӣ гуна вохӯрданд. Короче, ина шеринара Лас-Вегас встречат кардем. Худо хова кард, айёрӣ фақат не сраб мошна канадец лучше отказки мардагӣ. Иншаллоh. Let's go. Муин Гафуровро for the win. Hi sir. Hi. This is a fighter. The fighter? What's your name, brother? Moin, nice to meet you. Where you guys visiting from? Okay. Show me. Oh, you want to see the logo? Here we go. Муин. He встречал Переса. Машину до паркинга. Мы ба фикрам ба чӣ мегӯям? Ки ита қати акай ахта мери, ман машина мегирам мебарам. Встречату UFC надо. Да, карта дрому. Чокни. Адрес нагирифти? О. Ты меня это? О. Okay. Thanks so much, man. Thank you. хотиррасон мекунем, ки Муин Гафуров аллакай рӯзи 7 сентябр дар ташкилоти Dana White Contender Series аввалин муҳорибаи худро зидди варзигар аз Канада Чад Анхелигер мегзаронад ва муҳорибаи онҳоро худи президенти UFC Dana White зинда тамошо мекунад. барои ҳамин мо ба Муин муваффақият ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Муин Гафуров барои амалӣ гардондани орзуи худ ва орзуи садҳо мухлисони тоҷик хеле наздик аст. барои ҳамин дӯстон, биён якҷоя Муинро дастгирӣ мекунем ва дар таги ҳамин навор менависем, ки Муин мо бо туем. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни миёна Келвин Гастен ва Ҷаред Кананир вохӯрданд. ҷангваро тамоми 5 раунд ҷангиданд ва дар натиҷа Кананир бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. ҳамчунин дар ин турнир яке аз беҳтарин нокаутҳо баргузор гардид, ки шояд ӯ яке аз довталабони нокаути сол шавад. ҷангҳои пурраро метавонед дар телеграм канали Паҳлавон тамошо кунед. ҳамчунин ин нокаути беҳтаринро фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен
то боздид хонободу сарбаланд бошед.